Имшаб Channel. шом бахар тамошобинони азиз, имрӯз меҳмони барномаи имшаб Далер Тюраев, чемпиони чоркаратаи ҷаҳон оид ба таеквондо ва ҳамзамон Сабина Тюраева, чемпиони секаратаи ҷаҳон оид ба таеквондо. Аки Далер, савол дорам барои шумо. Дар ҳама навъҳои варзиш дар вақти оғоз кардани бозӣ масалан ягон калимаҳо аст. Дар бокс мегӯянд ки бокс, дар варзиши шумо чӣ мегӯянд? Дар таеквондо си-чак мегӯянд. Си-чак, барномаи имшаб. Ман барномаро гуфтам, бозӣ оғоз намешавад. Рафтем. Имшаб. шом бахар тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, бахши хабари мо. Собиқ капитани дастаи Англия Дэвид Бекхэм мехоҳад 7 бозии дӯстона дар 7 қитъа дар муддати 7 рӯз гузаронад. Собиқадор, ки дар дастаи Манчестер Юнайтед ва дастаи мунтахабаш бо рақами 7 бозӣ мекард, ният дорад ҳамин тавр 10 соли ҳамкориашро бо созмони хайрияи ЮНИСЕФ қайд кунад. Ман мехоҳам ҷаҳонро бубинам, ки кӯдакон ҳифз карда шаванд аз зӯроварӣ, беморӣ ва камбизоатӣ. Хабари дигар, ин хабар воқеан шавқовар аст. Иван Карчемкин, иштирокчии марафони Москва, баъд аз хати марра гузаштан ба зону зада аз киссааш қутти бо ангуштаринро бароварда ба духтараки волонтёр ё ин ки ихтиёрие, ки ӯро пешоз мегирифт, пешниҳоди қавл кардааст. Шумо тасаввур кунед, тамоман нафаре ки намешиносӣ, вақте ки аз марафон гузашти хати марраро мезани ба зону ва мегӯӣ ки ҳамсари ман шав. Шояд ӯ ба ягон кас ваъда дода буд ки баъд аз оне ки ғолиб мешавам, ҳатман ба нафаре ки аз пешам мебарояд ба ӯ изҳори қавл мекунам ва мегӯям ки ҳамсари ҳаётии ман шав. Ин воқеа ман фикр мекунам дар торнамо ҳазорон нафарро ба ваҷд овард, зеро ки агар нигоҳ кунем воқеаи эҳсоснок аст. Нафаре ки тамоман намешинохт, ба ӯ яку як бора диду, вақте ки пешвоз мегирифт, изҳори қавл намуд, яъне гуфт ки ҳамсари ҳаётии ман шавед. Хабари дигар, як ҷавонмард ба мушзани бузург Ленокс Льюис мактуб навишт бо дархости оне ки Льюис ба ӯ пул ирсол кунад, то ки ӯ сайри ҷаҳон кунад. Дар ҷавоб ба ин ҷавонмард мушзан чунин навишт: ту ахлатро гум кардаӣ, магар ман барои ту ягон пул намедиҳам. Аммо нигоҳ кунед, ба ин воқеа нуқта гузоштанд, чунин фикр карданд бисёри нафарҳо, аммо ҷавонмарде ки ба мушзани машҳур Ленокс Льюис мактуб навишта буд, билохира ба сайругашти ҷаҳон баромад. Шумо айро мебинед чӣ гуна ӯ пул ёфт, чӣ гуна баромад ба сайругашти ҷаҳон. Воқеа давом дорад. ӯ мактубе ки Ленокс роҳӣ карда буд ба ин ҷавонмард, ӯро мегузорад ба ауксион ва дар вақти ба ауксион гузоштан нафарони зиёд омода буданд ки мактуби Ленокс Льюисро харанд. Мактубро ки фурӯхт, баромад ба сайругашти ҷаҳон. Имшаб. Салом арз мекунем ба кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва махсусан ҳаводорони барномаи Имшаб. Имшаб боз фикр мекунам ки аз дишабҳо шавқовартар хоҳад шуд ва чун ҳар вақта бо шумо рови барнома Мубориз Усмонов ҳастам ва имрӯз мо ду меҳмон дорем. Ин меҳмонҳо ба ғайр аз оне ки ҳамкасб ҳастанд, боз оила ҳастанд. Ин бениҳоят муҳим аст ва барои бисёри нафарҳо аллакай шавқовар буд ки мо дар шабакаи иҷтимоии Facebook, дар саҳифаи расмии барномаи Имшаб аксионҳоро гузоштем ва гуфтем ки меҳмони навбатии барномаи мо ду нафари шинохта, ду варзишгари маъруф ва ҳамзамон як оилаи бузург. Бояд қайд намуд ки меҳмони навбатии барномаи Имшаб, аниқтараш меҳмонони навбатии барномаи Имшаб Далер Тюраев ва Сабина Тюраева. Далер Тюраев бошанд чемпиони чоркаратаи ҷаҳон оид ба навъи варзиши таеквондо ва Сабина Тюраева бошанд чемпиони секаратаи ҷаҳон оид ба таеквондо. Ҳар ду шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи Имшаб. Шод ҳастем ки имрӯз мас оилаи варзишгарони маъруфи тоҷик ки бешубҳа обрӯи Тоҷикистонро, эътибори Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ мебардоранд, моро ҳамроҳӣ карданд. Шоми шуморо бори дигар ба хайр мегӯям ва мегӯям ки худро ҳис кунед мисли ки дар хонаи худ ҳастед. Зеро барномаи мо ягон системаи мураккабам надорад, ягон чизи душворам надорад. Барои ҳамин озодона фақат гап, бале, гапҳое ки барои тамошобинон шавқовар ҳастанд ва бисёри тамошобинон ман фикр мекунам ки лазо мехоҳанд дар бораи шумо бисёртар донанд. Чӣ гуна зиндагӣ мекунанд ду варзишгар? Бисёри саволҳое ки пайвастагӣ дошт дар торнамо.
дар он буд ки ки дар хона зуртар киро мезанад чӣ кор мешавад чӣ хел мешавад ва ман то ҷое ки аллакай шуморо медонам ҳамсуҳбат ҳастам барои тамошоён мегӯям ки он чуноне ки шумо тасаввур мекунед чунон нест ҳеҷ касро намезанад ва онҳо як муносибати хуб доранд ба ғайр аз оне ки зан ва шавҳар ҳастанд онҳо дӯстони наздик ҳастанд барои худ ва ин бениҳоят муҳим аст дар зиндагии оилавӣ. дар ин ҷо саволҳо зиёд буданд. мо ҳаракат кардем саволҳоро интихоб кунем ки шавқовар бошанд ва дар вақти ҷавоб додан фикр мекунам ягон паҳлӯи нави шуморо кушояд ва мубрамии савол дида шавад. Сараввал саволҳое ки барои шахсан ман шавқовар аст онҳоро медиҳам барои шумо ва баъдан мегузарем ба саволҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Одноклассники ва дигар сомонаҳое ки дар он ҷо саҳифаи расмии мо аст дода шудааст. Далер, то ҷое ки ман медонам шумо мураббии Сабина будед ва кай ҳамон марҳилаи дӯстии шумо ё ки шумо мураббӣ будед, Сабина бошад шогирди шумо гузашт ба муносибатҳои ошиқона. Ба қавле ки гӯем любов кай сар шуд? Ман мураббии Сабина аз соли 2010 шудам, чунки аввалин мураббии Сабина и Уруна Фурқат мебошад. Вақте ки Сабина оли маида буд, ёдамда ҳаст 2008 солда мо ба чемпионати Осиё рафтагӣ будем и Қазоқистон буд. Якум мусобиқаи Сабина буд. Аз соли 2010 сол ҳамин ман Сабинаро тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон Осиё сар кардам. То 2011 ба аллакай ҳама медонанд ки Сабина аз ман хурдтар аст ба синни сол ва ӯ соло ман иқам аҳамият намедодам. Сабина ранги духтар, ранги варзишгар, бисёртар ранги варзишгар бисёртар ранги варзишгар нигоҳ мекардам. Сол ба сол мебинам ки Сабина хушуртар шуда истодааст. Баъд ман аллакай сар кардам бисёртар гап заданро оҳиста оҳиста SMS рӯй мекардам. Соли 2012 аймо ҳамихе сар шуд. ки муносибатҳоятон соли 2012 сар шуд ва баъдан шумо ба чунин қарор омадед ки оила барпо кунед? Соли 2012 мо тӯй кардем. Вақте ки тақрибан як сол вохӯрдед ва аллакай тӯй ним сол вохӯрдед, яъне ҳам Сабина ҳам Далер боварӣ ба худ пайдо карданд ки ин нафаре аст ки тамоми ҳаёт ҳамроҳи ӯ мешавад. Чунки ман пеша ин аллакай Сабинаро мешинохтам. Нағз муддати кӯтоҳ як гаримонро хеле нағз медонистем фаҳмидем ва дар муддати 5 соле ки ёки 6 соле ки ман машқ кардам, якҷоя машқ мекардем, варзишгар будем, мусобиқаҳо ба иштирок мекардем ва ин ман ба хеле мақбул шуд. Баъд аз он шумо аз аввал мақбул бисёр орзу мекардам ва яъне ки дар ин ҷо чӣ дида мешавад пеш аз ҳама? Аз он дида мешавад ки ҳам ин тараф ҳам он тараф, яъне ки ҳамаш нерӯ дошт, ҳамаш шодмонӣ дошт ва ин чиз оҳиста оҳиста аз ҳамон рафти расмияте ки шумо дӯст будед дигар гузашт ба марҳилаи асосӣ. Бисёр нафарҳо фикр мекунанд ки баъд аз оиладор шудан алалхусус барои мардон маҳдудият дида мешавад дар зиндагӣ. Баъд аз оиладор шудани шумо чӣ гуна шуд зиндагии шумо? Намедонам ба фикри Сабина чӣ хел, ба фикри ман боз ҳам нақстар. Чӣ хеле ки мо медонем баъди ту шумо ба Айёлоти Муттаҳидаи Амрико кӯч бастед. Сабаб чӣ шуд ки боз ба ватан баргаштед? Падарам касал шудан 7 моҳ ҳаминҷа ба касали рак доштанд. Баъди вафоти падарам мо маслиҳат дам омадем Америка намерем, чунки ман як фарзанд ҳастам. Ҳам модарам ҳаминҷа ба ҳам модаркалонам ҳаминҷа ба чун хулоса омадед ки дар ватан монем. Ба кори назмидагим ҳаминҷа ба Сабинаям мара дастгирӣ карда қати ман ҳаминҷа ба мондан зиндагӣ карда. Фаҳмо. Далер, айни замон шуморо бисёри нафарҳо легенда ё ин ки варзишгари таърихии Тоҷикистон дар намуди варзиши таеквондо мегӯянд. Шумо ба ин чиз розӣ ҳастед? Чӣ гуна нигоҳ мекунед? Ташаккури калон барои мухлисони ман. Касе ки ман легенда мегӯяд, лекин ман худама ҳеҷ вақт легенда хеле ҳис намекардам. Албатта раҳмат мегӯм ба мураббиам Мирсаид Яҳьёев, чунки бе мураббӣ варзишгар ҳеҷ ки. Мураббӣ калон мекунад варзишгара ҳамихе. Он чизе ки ман ҳозир расидам ба туфали Мирсаид Яҳьёев. На фақат варзиш да, бисёр чизи зиндагӣ Мирсаид Яҳьёев мада ёд метиҳад. Фақат ҳамчун маъсиятҳои падарона буданд. Ҳама ҷода ман мегӯм Мирсаид Яҳьёев ранги падари дуюмам. Фаҳм, беҳтарин. Ман муроҷиат мекунам ба Мирсаид Яҳьёев ва мегӯям ташаккур барои шумо ба омода кардани чунин варзишгари воқеан ҳам номбардори ватан. Давом метиҳем. Акнун савол ба Сабина. Чӣ хеле ки ман медонам,
айни замон шумо дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар ихтисоси ҳуқуқшинос таҳсил мекунед. Дар оянда Сабина кӣ шудан мехоҳад? Ҳуқуқшинос ё ин ки варзишгар? ин касбе ки ман худам интихоб кардам ба варзиши ман халал намерасонад ва дар оянда озе ки ман кӯдаки дорам, барои аввай ман озе ҳамаи вақтамро ба кӯдак додам. Барои аввай мумкин баъд аз он ки ман кӯдакамро садик ба метиҳам, баъд ман фикр мекунам ки дар оянда ман мехоҳам ҳуқуқшинос шудан. Ҳозир нақшаҳо надоред барои ҳуқуқшинос шудан, яъне ки оила, варзиш. Баъд аз 4 соли таваққуф ки муддати муайян шумо истироҳат карда будед, шумо боз чемпион шудед, яъне чемпиони секаратаи ҷаҳон оид ба таеквондо. Мушкил набуд барои шумо машқ кардан, омодагӣ дидан? Ба ман хеле мушкил буд ва чунки ки ман кӯдаки майда доштам. Баъд аз таваллуд карданам ман хароб кардам 10 кило. 10 кило худро хароб кардед? Бале, ва вазне ки ман партофтам гирифта натонистам. Ва далер ба ман як рӯз штеги будем, хандида штеги будем, гуфт ки намехоҳем ки як бори дигар баромад кунӣ ва дар чемпионатҳои ҷаҳон ва Осиё иштирок кунӣ. Хуш. Ман хандидам, баъд пагаш омад ба ман гуфт ки машқро сар намекунӣ? Баъз хонаваштан. 78 кило шудӣ. Ман хандидам, гуфтам омӯзгузӣ кардем ку ва намехоҳӣ машқ кардам. Ва ман хеле хурсанд шудам ва машқро сар кардам. Якачини Тоҷикистон дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ иштирок кардам ва далер гуфт ки чаро метавонӣ бирои иштирок кунӣ. Ва ман хеле тарс доштам ки нигоҳ мекардам, ман на як моҳ шуд машқ мекунам ва таҷрибаи худамро нишон додам ба ман хеле қиин буд. Ва нигоҳ накарда ба он ки ман иштирок кардам, ҷои аввалро ишғол намудам. Баъд аз вай Мирсаид Яхёев ба ман омадан гуфтанд ки намехоҳем дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунӣ ва тайёрӣ бинӣ. Ба ман гуфтанд ки вақт кӯтоҳ, ман метарсам ки метавонам ки ман ҳам хел ғолиб ва натиҷаҳои худамро нишон диҳам. Нигоҳ накарда ба он ки ман 4 сол машқ накарда будам, натиҷаҳои ман хеле зиёд буданд ва кӯшиш мекардам ки бисёртар машқ кунам, бисёртар вақтамро бо варзиш гузаронам. Дар муддати 6 моҳ ман дар муддати 6 моҳ ба чемпионати ҷаҳон баромадед. Ман то ҷое ки медонам, маҳз ба туфайли кӯмаки шаваратон Далер Тӯраев шумо чемпион шудед. Ин тавр гӯям хато намекунам ба фикрам? Ин хато нест, чунки ки Далер ба ман хеле ёрии калон расонд, ба ман боварӣ кард ва ба ман ҳар дафъа мегуфт ки ту метавонӣ. Ман ҳама вақт мегуфтам, ман туда боварӣ дорам ки ту метавонӣ якум ҷой гирифтан. Яъне ки ҳамин таврам шуд? ҳамин таврам шуд. Ба дастгирии Далер ман хеле худам ба бовар карда ва дар чемпионат иштирок карда ҷои аввалро ишғол намудам. Аҳсан мегӯям, як қарсак мезанем барои Сабина бо ҳам Далер қарсак задан мумкин. давом медиҳем. Акнун мегзарем ба саволҳое ки дар Facebook навишта шуданд аз тарафи мухлисон ва ҳамзамон тамошобинони барномаи имшаб. Яке аз тамошобинони фаъоли мо гӯям мешавад ин нафаро Ситорабону Асонова. Салом Далер ва Сабина. хушбахтии худро шумо дар чӣ мебинед? Мехоҳам ҳамеша хушбахт бошед, сарбаланд бошед ва хонаобод бошед. Бигзор ҳамеша номбардори ватани азизамон Тоҷикистон бошед. навистам. Раҳмати калон барои савол. Хушбахтии ман дар он ки партизанам дукаса сарбаланд бошем, оҳиста-оҳиста боло шудан гирем. На фақат дар варзиш, дар дигар соҳаҳоем, дар зиндагӣ ва дар мақсади худам расидам. Яъне ки ба мақсади худ расид, не ки ҳамфикрӣ дар оила, ин барои шумо хушбахтӣ. Саволи дуюм Сиёвуш Каримӣ ба мо менависанд. Салом акаи Мубориз ва Далер, инчунин бонуи зебо Сабина. Акаи Далер, маънои таеквондо чист ва аз ВТФ ки намуди олимпист чӣ фарқ дорад? Оё ITF-ро ба намуди олимпӣ дохил мекунанд? Раҳмат барои ҷавоб. Бо эҳтиром, мухлиси таеквондо Сиёвуш. Раҳмати калон барои савол Сиёвуш. Маънои таеквондо и аз се калима иборат аст. Тай зарбаи по, квон зарбаи даст ва до и роҳ. Таеквондо ITF аз ВТФ он чизе ки фарқ мекунад ки таеквондо ITF ҳам дастқати зарба метавонӣ зада ба сар, ҳам почақати. ВТФ бошад он фақат почақати кор мекунанд. Ҳам вақте ки наздик шуданда ва ё дастора поён мефуронанд. Яъне ки ба дастқати мумкин некалад, лекин танада мумкин. Фаҳмо.
танҳо бо пой. танҳо бо бой. ИТФ камакак монанди кикбоксинг дорад, чунки кикбоксингда мо ҳам кикбоксинг машқ мекунем, ҳам тайквандо. Ба даст ҳам калада зарба мумкин, лекин кикбоксингда агар даст қати контакт агар мумкин бошад, зарбои сахт тайквандода мумкин не. Мумкин нест. Яъне ки тайквандо каме то яканҷо намуди фарҳангӣ дорад. Фарҳангӣ дорад. Оё ITF-ро ба намуди олимпӣ дохил мекунанд? Дар инҷо саволи дигар аст. дар ин ҷо як масъалаи сиёсӣ аст. И аз мо вобаста надорад. Аз шумо вобастагӣ надорад. Бале. Шабон Бобишоев: салом акай Далер, мехоҳам донам вақте ки шумо ғолиб мешавед, довар эълон мекунад бо овози баланд: ғолиб Далер Чураев. Ҳамин лаҳза шуморо чӣ ҳиссиёт фаро мегирад? Албатта ин лаҳза эҳсосоти ҳама беҳтарин. Вақте ки чанд соли ки ту машқ мекунӣ, бо пешаи мусобиқа як сол мешавад ки ту машқҳои ҳаррӯза, як рӯза 2 бор 3 бор мешавад машқ мекунӣ, медонӣ ки ту бефоида машқ накарда истодаӣ. Ту якум ҷо гирифтӣ. Ман ба мақсади худам расидам. Он чизе ки ман ҳамин қадр тайёрӣ дидам, яъне ки натиҷаи хуб дошт. Мегзарем ба саволи дигар. Мавзуна азизам, салом алейкум. Саволи ман чунин: тасаввур кунем, агар моҳи тиллоӣ қабдед, чӣ гуна мебуд се хоҳиши шумо? Сабина кани гап занем. Се хоҳиши шумо чӣ гуна аст, Сабина, агар моҳи тиллоӣ меқабдед? Якум хоҳиши ман ки ҳама вақт оиламо якҷоя бошад, бас дуюмаш саломатӣ, сеюмаш ҳама вақт хурсанд бошед. Ҳама вақт хурсанд. Ман фақат фикр мекардам, чиба одамо наметавонанд дар сулҳ зиндагӣ кунанд ҳама вақт. Ман фақат ҳамин савол худам медодам, фикр мекардам. Мумкин якум хоҳиши ман мешуд ки сулҳ дар ҳама ҷо. Дуюм саломатӣ ба наздиком, ба хештавором, ба ҳамаи. Сеюм бошад, и ҳамиқа бисёр дорам ки ман хоҳиш сеюм худам намедонам чи муайян накардам. Фаҳмо. Ба ҳар ҳол ин бешба шодӣ аст, ин саломатӣ барои наздикон аст ва бояд ки ҳама аҳл бошанду якҷо бошанд. Беҳтарин таманниётҳо. Фахриддин Мусозода ба мо менависанд: салом акай Далер ва Сабина, саволи ман чунин: чӣ эҳсос мекунед вақте ки парчами ватани шуморо дар чемпионати ҷаҳон боло мебардоранду шумо дар ҷои аввал истодаед? Эҳсосоти шумо чӣ гуна аст? эҳсосоти ман ин вақте ки парчам боло меравад, ман хеле хурсанд мешавам ки ман зан шуда дар омада дар дигар мамлакат парчами Тоҷикистонро боло мебардорам дар арсаи байналмилалӣ. Ба фикри ман ин як хушнудист. ҳар боре ки парчаи мо боло меравад, ин боз ҳам мақоми моро дар олам бештар мекунад ва баландтар мегардонад. Ташаккур. Некрус Салимов ба мо менависанд: Далер, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифт вақте ки бо падару модари Сабина шинос шудед? Раҳмати калон. Раҳмати калон барои савол, Некрус. Пешаи туи мо қати падари модари Сабина бисёр вомехӯрдем дар фурудгоҳ, дар мусобиқаҳо шинос будем, нах шинос будем. Лекин дар ёдам ҳаст ки як рӯзи ман корда будам абети пеш аз туи, модари Сабина, модаркалони Сабина хонаи мо омадан, қати модари ман дар бораи туи маслиҳати туи кадан. Ман шаб омадам, хиёл кардам ки аллакай ваё рафтанд хона. Ман омадам ки бинам ки ваё штагиан, ҳамихе нах суҳбат кара шиштанд то шаба. Ман албатта модари Сабина дида хандидам, чунки мо аллакай чанд сол якдигаримона медидем. Лекин идоф мо якдигаримона дида овуз кардем, хандидем, ба шиштем, бо давом кардем суҳбатамон. Давом кардем суҳбата ки ҳофиз мешавад, ки чӣ кор мешавад. Туй Атобек Ҷалилов ба мо навистанд: Далер ва Сабина, салом алейкум. Як шахси маъруф гуфтааст: оилаи хушбахт ин аст ки вақте ки шавҳар хоксор аст, зан бошад мисли подшоҳ ба шавҳари худ муносибат мекунад. Агар шумо розӣ бошед ба ин гуфтаҳои ман, мисол биёред аз ҳаёти худ. Ба монанди чӣ хел шумо бартараф мекунед ноҳамдигарфаҳмӣ ва ҷанҷолҳоро дар зиндагиятон? Раҳмат барои савол, Атобек. این سوال من بسیار کس میدن. سابینا زور میبرد من همه وقت میگم که گذشت میکنم. همه وقت میکنم. لیکن راست اگر گپ زنم در همه جا مشکلات ها جای دارن. بین نمیشه. بین نمیشه. لیکن این همش حل کرده میشوند. مثلا وقتی که بسیار سابینا سر میکند بسیار گپ زدن، من یکی تلویزیون نگاه میکنم، یکی از خانه میبرایم. همین یکی ماده معقول سابینا بعد نیم ساعت همش ایادش آروم میشود، ایادش میبراید و رنگی یگون چی نشید گپ میزند. ولی دلیل آنکه میبیند که تگوی چشم کبود.
جنگ یا که قهر کنی من خودم که ناز نمیبینم خیلی چیزایی میبینم گپی ناز سخنی شیرین بعد از اونی که یک چشمی دلیر کبود شد بعدا حتما سخنش شیرین گفتم خیلی مگرم ها از این وای گریزیم ده بعدا میگریزید در خونه انتظار میشد نیم ساعت در بیرون خونون کباب بعدا آیسته که میگوید همش خوب دیگر آرام شده است رفیع و سومن به ما نویسند که جفتی زیبا تشکر و иброҳим аҳмадов ба мо менависанд бо далер шахсан шинос ҳастам ӯ мураббии писари ман аст ӯ на фақат беҳтарин варзишгар боз муаллими беҳтарин ҳам ҳаст ба ин оилаи зебои варзишӣ беҳтарин таманиётҳои худро мерасонад раҳмат калон иброҳим аҳмадов ман кӯшиш мекунам ҳам шогирдои худамам фақат ранги ҳамин оиламан ранги худам ранги шогирдои бисёр ки чемпиони ҷаҳон тайёр кардагим фақат баланд бардорам яъне муносибати мисли фарзандони худам нигоҳ мекунам фақат ҳамин шогирдам то ҷое ки медонам шумо айни замон шогирдони зиёд доред ки аллакай онҳо чемпионҳои ҷаҳон шудан дастовардҳои зиёд доранд умуман мушкил аст кор кардан ба ҳайси мураббӣ мушкил аст мушкилиҳои зиёд доранд чунки пеша тайёр кунӣ ягон шогирд ягон мусобиқа бисёр вақт меравад то ҳамин рӯз мо 48та чемпиони ҷаҳонро тайёр кардагем тейквондо 48 чемпиони ҷаҳон оид ба тейквондо ман асан мегӯям барои шумо ташаккур мегӯям ва бари шумо на фақат ман дар федератсияи тейквондо ман чӣ хонам бари шумо асабҳои мустаҳкам дигар ҳамаш худ мешавад худи ҳозир мо бахш дорем ҳамроҳи сабина ва далер ин бахш ном дорад ман не яъне дар ман саволро барои шумо пешниҳод мекунам худи ҳозир варақҳои махсус ҳастанд саволҳо оиди зиндагии ҳаррӯзаи шумо оиди ин ё он ҳолатҳои гуногун шавқовар ҳастанд дар ин тарафи варақ ман аст дар ин тарафи варақ ман не яъне ки ман саволро метиҳам барои шумо агар ин савол мувофиқ бошад фақат ман ин хел қавидан лозим нест ман саволро медиҳам агар ин савол наздикӣ дошта бошад ба шумо яъне ки мебаред ки ман ҳастам ин нафар агар не пас ман не фаҳмо саволи якумин кадоме аз шумо аз ҳама смсҳои дароз менависад сабина менависад давом метиҳем кадоме аз шумоён дар ҷангҷолҳои оилавӣ ғолиб мебарояд далер кадоме аз шумоён дар шаб хӯрок кашида хоб мекунад ягон кас кадоме аз шумоён хӯрокро болаззаттар мепазад албатта ман не фаҳмо кадоме аз шумоён медалҳои худро ба дӯстонатон туҳфа кардед ҳардуятон ягон медал намонда фикрам давом метиҳем шумо мехоҳед ки писари шумо низ бо варзиши тейквондо машғул шавад бале кадоме аз шумоён яктои дигар фарзанд мехоҳад ҳардуятонам мехоҳед мухлисони кадометон дар ватанамон зиёдтар ҳастанд инаша ман намедонам яъне ман не инаша магарам мухлисо худашон бояд гап зананд фаҳмо мо гуфтем дар бораи смсҳои аз ҳама дарозтарин яъне ки бисёртар смси дароз сабина чанд ҷумла буд 126 ҷумла ё ин ки агар ҳамин телефон бошад ман ҳамин 3 бор поём фуровардам смс дар бораи чӣ буд барои ман шавқовар смс дар бораи ягон ҷангҷол бегӯӣ хона биё хе ман намедонистам ки ту хеле будӣ леки пешаи хона омадан аллакай ман ҳамаша хондам ба фикр кардам биём ё набиём хубтараш набиёям بعد وقتی که من میاد من با خورسان پشواز میگیرم. مثلا درباره خوراک ها گفتیم خوراکی از همه دوست داشتنی شما کدام مثلا کدام خوراک رو از همه خوبتر میپذیرید؟ این آش است. چون که دلیر نازدند آش رو من بسیار آش میکنم. با فکرم رنگی همه مردم در تاجیکستان ها آش. بسیار مدال های خود رو با دوستانتون تحفه میکنید؟ نه نمیتونم بسیار گفتن لیکن یا دو سه مدال تحفه کردگی. بعدا دوست شما عکس میگیرد و میگوید که من چمپیونی جهان اوید با تایکواندو
устоди варзиш? Инашам майли намедонам. ман ба маълимам итофа карда будам мезадам чунки ман хеле дастгирӣ мекардам. хуб мегузарем ба саволҳое ки дар шабакаи иҷтимоии одноклассники мухлисони шумо доданд. Саволҳо зиёд ҳастанд ва оғоз мекунем саволҳое ки тааллуқ доранд ба Сабина. Саволи якумин: Сабина варзишгари хуб аст, инро ҳамаи мо медонем, аммо дар хонаву чӣ гуна завҷа ва чӣ гуна модар аст? Инро донистан мехоҳам. Раҳмонова Зарина, мухлис. Зарина раҳмати калон. Ба савол пеш аз ҳама ман ҳеҷ вақт аз ёд намебарам ки ман зан ҳастам ва корҳои хонаро вақт дар вақташ мекунам. баъд аз он шавар ин устуни хона аст. Ба далер ман диққати махсус мекунам, корҳои мекутагишро вақташ ба мекунам. ба фарзандамо диққати махсус мекунам. Ман мехоҳам гуфтан ки Сабина дар хона ай саҳар мехезад, ҳамаи короша аввал мекунад. Корои шуша, корои бачаша, баъд корои хонара ҳама чия тахт мекунад. Баъд аз он фақат ба тренировка меравад. Агар вай иҷро накард, ягон машқ намешавад. Иҷозат намешавад. Баъд лекин пешаи мусобиқа дар чемпионати ҷаҳон, пешаи тайёрбинӣ, албатта ман Сабина ба ёрдам мерасондам. Чунки медонистам ки Сабина ба қинд ҳама чия якбора кардан, бо мо дар як рӯз 3 маратиба машқ доштем. Барои ҳамин манам ёрдам мекардам Сабинаро. Либосоро шумо мешӯед? Хеле чизоро ман намедонам. Ман фақат фарзанд ба мегирифтам, ҳамин кори сайру газ. Номи писаратон чи аст? Амирро мегирифтед, мерафтем. Саволи навбатӣ: ягон хислате доред ки ба худи шумо писанд нест, зариф намистан барои мо? Як хислате аст ки ман мумкин ба ҳама маъқул нест, ман рӯи одам ба гап мезанам. Яъне ки он чизе ки гуфтам мехоҳед, рӯи рост мегӯед? Рӯи рост мегӯям, чунки ман наметавонам аз қафои одам гап задан. Саволи навбатӣ ба мо менависанд Шаҳбоз Махсумов: Сабина, шумо ягон бор шавҳаратонро задаед ё ки не? Бале. Ягон бор шудааст? Бале. Агар рост гӯем. Рост ҳа, лекин дар вай шудагӣ буд. Дар машқ, дар толори варзишӣ, ҳа, дар хона не албатта. Медонед чӣ бен? Чунки ман мегӯям ки худо ба шукр ман ҳам вазн қати бисёр, ман ҳам қад қати агар не мумкин мешудам. Хуб, саволи навбатӣ: ман ҳамчун як варзишгар духтар инро медонам ки ҳангоми ғолиб шудан дар мусобиқа ин эҳсосоти ногуфтанист, вале ҳангоми мағлуб шудан Сабина чӣ эҳсос мекунад? Ман ҳамчун як мухлиси Сабина мехоҳам инро донам. Маҳина навистанд баҳри мо. вақте ки ман бой мекунам, ман зиқ намешавам, чунки дар 3 намуд иштирок мекунам. аз 3 намуд баромад карда ҷои аввалро мегирам, дуюм ҷо, сеюм ҷо. барои ман ҳар як медал ин кӯшиши кардагиим. Бале, ин ифтихори шумо аст. дар вақти кӯтоҳ ки ман машқ кардам, барои ман ин дуюм, сеюм ҷоям ин ҷой аст, барои ман як фахр аст. Ба айни замон ба чемпионатҳои дигар ҳам омодагӣ дида истодаед? бале, аз моҳи декабр сар мекунам машқро, дар чемпионати Осиё иштирок кардаам. Бале, дар чемпионати муваффақият хоҳонам барои шумо ва умед баро мебандем ки дар ин ҷо ҳам сазовори медали тилло мегардед. Саволи навбатӣ ба менависанд Далер Эшонқулов: Сабина, шумо дар оянда худро ҳамчун варзишгар мебинед? Боз навистанд ки наход варзишгар. чаро не, чунки дар ҳамин ҷо ки ман озишидам, ман қаҳрамони ҷаҳон шудам ки таҳқиқ кардам. барои ман ин як фахр аст. дар оянда агар мураббиам шавам, барои ман ин як фахр аст, чунки шумо пушаймон нестед? ман пушаймон нестам. Касби интихоб кардаи худ. ин пушаймон намешавам. ин тавр чунон навистанд ки гӯё варзишгар шудан ин ягон касби аст ки на он қадарам мубрам аст ва ҳаёти худро бо ин касб гузарондан мумкин нест. ҳар касам чемпиони ҷаҳон намешавад ва дар муддати 1 сол 2 сол ман чемпиони ҷаҳон шудам, чемпиони Осиё шудам. Бале, даставорҳои зиёд доред. Ман як чиз дигарро фаҳмидан мехоҳам. Одиёне ки бисёр фикр мекунанд ки варзишгарон на он қадар маблағи хуб мегиранд. Шумо чӣ гуфтани ҳастед дар мавриди пул дар касби шумо? барои зиндагӣ худо ба шукр ҳамаш мерасад ва якум ҷо ба маблағ бошад, барои ман ҳеҷ вақт набуд. ин хеле барои ман обрӯ буд якум ҷо. ҳамин хелкини ки масалан ранги ин ҳозир мухлисони ман фақат вақте ки баромад мекардам дар чемпионатҳои ҷаҳон, Осиё дигар бовар мекардам, ба ҳаракат додам мегирифтам ки ҷои аввалро фақат гирам. акнун саволи навбатӣ: мехоҳам сафи чунин ҷавондухтарон зиёдтар шавад. Раҳмат барои падару модаратон барои чунин тарбияи фарзанд. Мутриба Давлатовна нависанд, як таманниёт буд.
ташаккур мегӯем барои шумо. Ва нафари дигар ва менависанд, мегӯянд ҷондухтароне ки бо варзиш машғул ҳастанд духтарҳои қавиирода ва ҷасур мешаванд. ҳолатҳое мешаванд ки ҳатто ҷинси латиф будани худро фаромӯш мекунед, вале инро мо дар сабина эҳсос намекунем. Ӯ ҷавон асту зебо, сирри зебоӣ дар чӣ бошад? ин аз тарбияи оила аст, чое ки модарам ҳама вақт мекунам, мо аз хурдиам машқ мекунам, уже 8 сол боз модарам фақат мегуфтанд ту машқ мекунӣ залба, аёдат набурад ки ту духтар ҳастӣ. Ва ҳамин гап аз ёди ман намебурд ва ба фикри ман ки духтарҳо машқ мекунанд, аз ёдашон набуранд ки ва ё духтар ҳастанд. Бояд зебо бошанд дар ҳама чиз, на танҳо ҳуснаш. Нафари дигар менависам, чанд сол мешавад ки шумо бо ҳамин риштаи варзиш машғул ҳастед ва боре шудааст худро дар дигар соҳа санҷида бошед? Олимов Расул. Дар ин соҳа ман 25 сол аллакай машқ кардам ва албатта ман дигар соҳаода кор кардагиам. Дар Амрико вақте ки кор мекардам, ман фаҳмидам ки соҳаи ман, кори ман ай ҳама нағз медагим ҳамин таеквондо, кикбоксинг мебошад. Чунки ман нағз мебинам, ҳам худам баромад кардан, ҳам шогирдома тайёр кунӣ. ҳар доф вақте ки шогирдам чемпиони ҷаҳон мешавад, чемпиони Осиё мешавад ё ки ягон натиҷаи дигар мегирад, ман хеле хурсанд мешавам ӯ вақт. Хушбахтии шумои дар кори шумо. Дар кори ман, ҳа. Яъне боз як нафари дигар мегӯяд ки агар кори ту барои ту ҳаловат биёрад ва аз корат кайфият барӣ, хушбахтӣ аст. Давом метиҳем. Саволи навбатӣ. Далер, мехостам донистан, шумо дар чанд мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат кардаед ва соҳиби чанд медали тилло ҳастед? Раҳмат ба савол. Ман агар ҳамаша ҳисоб кунам, ба фикрам ман намедонам чандта тилло ман дорам. Метавонам гуфтан ки аз соли 2000 дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сар кардам, баромад кардана. Фақат агар Осиё, чемпионати Осиё, ҷоми Аврупо ва чемпионатҳои ҷаҳона ҳисоб кунӣ, чемпионати Осиё ман 12 бор гирифтагӣ будам, ҷоми Аврупора 10 бор гирифтагӣ будам ва чемпионати ҷаҳона 4 бор гирифтагӣ будам. Ҳа, ман 87 бута ғолиб омадагиам. Ҳамин охирон чемпионати ҷаҳон ки ман дар тими Тоҷикистон баромад кардагиам, ҳамин ҳавайёра ман оли ҳисоб накардам. Пеши ҳамин ман ҳисоб кардагиам 87 буд. 87 маротиба ғолиб баромадам. Чанд маротиба мусови шуд, яъне баробар шуд? 5 маротиба баробар буд. 5 маротиба баробар шуд. Ва чанд маротиба бой додаед? 4 бор. 4 бор. Кам аст. Ман аҳсан мегӯям барои шумо. Ба ҳама маълум аст ки шумо варзишгари зебо ҳастед, мухлисоятон бисёр. Апаи Сабина ба ҳама ин чӣ гуна нигоҳ мекунад? Яъне рашк намекунад? ранги ҳамаи занҳо камакак мумкин ҳаст. Камакак, далер камтар аст. Камтар бисёр, а? Камтар. Камак. Чунки ки ман медонам ки ин мураббӣ аст. Далер, саволи охирон аст дар инҷо. Истироҳати бо фароғати шумо чӣ гуна истироҳат аст? Ман истироҳати фароғати худмо дар он мебинам ки вақте ки ба хона даромадам, занам дар пешам, бачама ачош мекунам, вақте ки дӯстом хати мешинам, ягонҷо суҳбат мекунам, вақте ки шогирдом ҷои якума мегиранд, ман фахр мекунам ки ҳамиқа вақт беҳуда сарф нашуд. Ва албатта ба китобхониам, вақти китобхонӣ. Вақте ки шумо бисёр китоб мехонед? Албатта, ман китобхониа нағз мебинам. Нависандаи дӯстдухтари шумо ки аст? Брайан Трейси. Мо як чанд аксҳоро аз саҳифаҳои расмии шумо дар Facebook дастрас намудем ва мехоҳем ки худи ҳозир ин аксҳоро шумо шарҳ диҳед. Яъне ки чӣ гуна ҳолат буд, дар куҷо гирифта шуданд ин аксҳо ва акси якумин ин акс дар куҷо буд Далер? Ин акс 3 моҳ пеш буд дар чемпионати ҷаҳон Болгария. Мо қати тими Русия 6-6 мебароем то 3 хола касе ки бурад. 2-2 буд аз зони мо, як холи дигар бояд мебурем. Ман қати чемпиони ҷаҳон баромадам, ғолиб баромадам. Мо охирон бор тими Русияро 12 сол пеш буридагӣ будем. Баъди 12 сол пеш боз ғолиб баромадем. Фаҳмам. Ин акс ин чемпионати ҷаҳон буд ки дар шаҳри Кореяи Шимолӣ баргузор гашт. Чемпионати ҷаҳон 2011 сол. Дар ин ҷо ман ва Далер якумҷо гирифтем. Ин акс шумо ва фарзанди шумо аст? Бале. Ин кадом рӯз буд? Кадом рӯзи офтобии сард? Ин якуми январ буд баъд аз соли нав.
این عکسی دیگر است. من بسیار عکس‌ها شما رو دیدم با ماس анамин ойла хато накунам. ها این کس هم هر دوشون چمپیونن. خواری یا تگای نظر و سومان خواری سابینا و بوجام دالر شریفی چمپیونی جهان هستند. پدری سابینا دالر یکمگیش دومود دالر دومگیش هم دومود دالر سه دالر جمع شدن. давом етем ин акси шумо ин бо ки гуфта савол доданам мумкин нест хе ба ҳар ҳол ин каса шумо ҳаматон мешиносен Емельяненко Фёдор Емельяненко вақте ки душанбе омад мо бо Фёдор кам суҳбат кардем. акси навбатӣ ин дар ин акс ҳардуи шумо ҳастед бо парчами Тоҷикистони азиз. ин дар чемпионати Амрико буда. мо ду кас баромад кардем ай тарафи Тоҷикистон. акси навбатӣ ин дар қабристон аст. ин кас асосгузори таеквондо чойхонхӣ мебошад. чойхонхӣ. Сабина ин акс аст шумо дар ҷои якумро ишғол кардаед. ин дар шаҳри Пловдив баргузор гашт чемпионати ҷаҳон ки байни 74 давлат аз намуди тил иштирок карда ҷои аввалро ишғол намуданд. ва айн акси навбатӣ дар инҷо далер ҷавонтар ҳастанд нисбат ҷавон метавонам. И 13 сол пеш буд. 13 сол пеш дар шаҳри Улан-Батор чемпионати Осиё баргузор гашта буд. дар Моғолистон ҷои якумро гирифтагӣ будам. ҷои якумро гирифта будед. ва акси дигар аст дар инҷо бо садои баланд. ман мехоҳам гуфтан ки ҳамин варзишгар аз Русия мебошад Андрей Крылов. якум бор ки ман баромадам қатиш якум буридамша. ва хафоба маълуме ки аз тими Тоҷикистон ҳама яъне шодӣ мекунанд. воқеан боиси ифтихор аст. ва гуфтаниро дорам ки Далер Тюраев ва ҳамзамон Сабина Тюраева ин нафароне мебошанд ки имрӯзҳо боиси хушнудӣ аст ки шумо дар рафти варзиши худ дар вақти ҳаёти худ дар зиндагии худ якдигарро дастгирӣ мекунед ва ҳар як муваффақияти шумо ба туфайли якдигар аст. зеро хеле ки Далер гуфтанд хушбахтӣ дар он аст ки агар ҳамсари ту бо ту ҳамфикр бошад, яъне ки ҳамраъӣ ҳамфикрӣ дида шавад, он гоҳ зиндагии шумо осоишта мегардад ва инро бешубҳа гуфтан мумкин аст ки имрӯз шумо на танҳо аз лиҳозе ки ҷуфти зебо ҳастед, ҷуфти пешсаф ҳастед, варзишгарони беҳтарин ҳастед ва мо имрӯз шод ҳастем ки шумо дар барномаи имшаб меҳмони мо гаштед. ташаккур мекунем ва баъри шумо дар корҳои ояндаатон дар соҳаи варзиш бурдборӣ хоҳонем, муваффақият хоҳонем ва умед бар он мебандем ки боз ҳам муваффақиятҳои нав ба нав, боз ҳам дастовардҳои нав ба нав ва боз ҳам анавон медалҳои тилло дар хонаи шумо зиёдтар мешавад ва шодӣ барои шумо, сулҳ барои оилаи шумо ва хоҳонеро дорем ки фарзанди хурдаке ки доред Амирҷон бигзор бо ҳамон ниятҳо, бо ҳамон самимияте ки дар дили худ доред, чӣ тавре ки мехоҳед дар амалияи ҷамъиятӣ маҳз орзуҳои шумо нисбати фарзанди шумо дар амалияи ҷамъиятӣ амалӣ гардад ва бигзор доимо шод, сарбаланд, бардам ва пеш аз ҳама солим бимонед. раҳмати калон ба даъват кардагитон муборис. ташаккур ва ман дар охир мехоҳам ки махсусан орзуҳои неки худро, таманниётҳои худро баъри тамоми тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва махсусан ҳаводорони худ иброз намоед. варзиш да машғул шавед, фарқ надорад кадом варзиш ёки таеквондо ки бо ҳамаи варзишҳо. раҳмати калон шумо ба ҳамаи мухлисони ман ва мухлисони Далер ташаккури зиёд. ба духтарон мехоҳам гуфтан ки ба варзиш машғул шаванд ва зебо шаванд, ҳам дар сурат ҳам дар сират. ташаккури зиёд. хуб, бори дигар мегӯям ки имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб буданд оилаи Тюраеву, Сабина Тюраева ва ҳамзамон Далер Тюраев. Мубориз Осмонов бо шумо буд. Ин буд барномаи имшаб. Шоду фирӯз бошед ва дар охир навори нави Муҳаммад Рафии Кароматулло барои шумо пешниҳод мегардад. хайр. имшаб دو چشمان سیاه وا میکنی گل مرا مجنون و شیدا میکنی گل
چشمان سیاه میکنی گل مرا مجنون و شیدا میکنی گل نمیترسی زی فردای قیامت که میسوزم تماشا میکنی گل نمیترسی زی فردای قیامت که میسوزم تماشا میکنی گل لال لبانی من بیا آفت جانی من بیا نامهربانی من بیا مکن جدایی او بی وفایی مکن جدایی او بی وفایی چرا دار و مدار میکنی گل چرا امروز و فردا میکنی گل چرا دار و مدار میکنی گل چرا امروز و فردا میکنی گل زدی آتش به جانی ناتوانم زد و ششتی تماشا میکنی گل زدی آتش به جانی ناتوانم زد و ششتی تماشا میکنی گل لال لبانی من بیا آفت جانی من بیا نامهربانی من بیا مکن جدایی او بی وفایی مکن جدایی او بی وفایی دل کی عاشق از به غم نمیشه زمین و سمان برم نمیشه دل کی عاشق از به غم نمیشه بده بوس از اون لبانی نازو بخوردن آب دریا کم نمیشه بده بوس از اون لبانی نازو بخوردن آب دریا کم نمیشه لال لبانی من بیا آفت جانی من بیا نامهربانی من بیا مکن جدایی او بی وفایی مکن جدایی او بی وفایی امشب چینل